ассалому алайкум ака. ва алайкум салом. Ака нағзен созен, коротон хуба ака. раҳмат. Ростигап ака донишҷӯюм. Ами пулома гум кардам. Агар медоштен ягон сумак ёрдам мекарден ҳами рӯзашда. рости гап ман 10 сум дорум. мешава? маҳ гир. Мешава ака, раҳмат. эҳтиёт кун охир. салому алайкум ака. як дақиқа мумкин? ва алайкум салом. нағзен ака, созен. саломатитон нағза. акаҷон бахшиш вақтона камтарак мегирам. ҳами ростигап ма донишҷӯ ҳастам ака. дадам дирӯз 1-2 сум равон карданай Москва. ба воситаи банк гирифтам ака. ҳами чӣ хеле ки ё дар автобус дузидан ё ки афтондам чӣ хеле ки ростигап 1 моҳда мерасид. ака барои донишҷӯ гум кардани пул хитон медонед ки як фоҷиаи калон аст. агар ака ягон сум медоштен ёрдам мекарден бисёр кори нағз мешид. миннатдор мешидам ака. хайр майлаш, бигзор як кори хайр кунам. ана инро гир. ба фикрам барои як донишҷӯ ба як чанд рӯзаш мерасад. раҳмат ака. шумо манда ёрдам кардин, худо шумода ёрдам кун ака. хуб, ҳеҷ гап не. саломат бош. раҳмат. салому алайкум ака. мебахши ака. ассалому алайкум амак. ва алайкум бачам. монда набошен амак. саломат боши бачаҷон. ягон корак дорӣ бачам? амак, як масъала буд. гуфтам шумода муроҷиат кунам. мебинам ки ҳамин қадар инсони нуронӣ шумода акун муроҷиат накунам, ба фикрам ки хато мешавад. бе ташвиш муроҷиат кардан гир бачаҷон. саломат бошен. амак рости гап 1-2 рӯз пеш падарам ба воситаи банк аз Русия ба ман пул фиристоданд. ҳамуна гирифтем. хай бачаи ёшдаак донишҷӯ. дар кисамон намедонам чӣ хел мондем ё ки дузондем. хулоса ки ҳамо пула гум кардем. ман донишҷӯ шуда дар мин ҳамсоягӣ шумо иҷора менишинам. акнун гуфтам ки агар шумо ягон сум медоштен ёрдам мекардем барои ҳамин бегайна. фаҳмидам, яъне ки ба худат пул дар кор. ҳамин хел бачам. медонӣ бачаҷон чӣ кор мекунем? чӣ кор амакҷон? ду писари ман дар Россиянд. дар муҳоҷирати меҳнатӣ. писари хурдӣ дар хизмати ватан. дар хона марди коромад фақат ман мондам. чӣ хеле ки мебинӣ бачаҳо ана ин боға ба ман тайёр карда доданду худашон рафтанд ба Россия. ман аз уҳдаи шудгор кардани ҳамаи ин замин ва ково кардани пояи дарахтон намебароям. биё як маслиҳат. мо ҳарду якҷоя ана ҳамин заминака шудгор мекунему, гирди дарахтоя ковок мекунем. ана баъд ман ҳаққи туя пурра медиҳам. баъд ту хурсандона аз паи кори худ меравию, ман боз ба ту дуо ҳам медиҳам. майлаш амак, ман розӣ. фақат амак иҷоза диҳед ман рафта тағйири либос кунам, тез омада ёрдам мекунам. майлаш амак. бачаҷон, либосоат ҳам чандон нав нест. мо лои андова намекунем ку. ба ғайр аз ин агар либос дар кор бошад, ман ҳозир кампира ҷиғ мезанам. шиму куртаи корӣ бачама гирифта мебиёрад, мепӯшӣ. охир мебинам ин
белатон пусидагӣ бар ин менамояд. Мабодо шикаста монад, амак аз ман тавон намегиред бад. با این بیلی پوسیدگی من کار میکنم. لیکن برای تو میفرمایم حاضر بیلی نو گرفته میبیارند. بیلی خوشروی هر دو یکمون یک جای کار میکنیم. چی گفتی؟ майлаш амак, шумо ташвиш накашед. ман рафта ҳам тағйири либос мекунам амак, ҳам як бели тез гирифта меоям, дар як дақиқа ҳамашро тегиз карда мемонем амак. ман дарав меоям амак, майлаш? همینجا بود بیلی تیز. не амак, ман ҳозир як бели тез гирифта меоям. زبانی که اندر سرش مغز نیست، اگر دور ببارد همان نغز نیست. эй духтарак, оҳиста боз нафтӣ. салом алейкум ака. хубе? мебахшӣ як дақиқа мумкин шуморо? мебахшӣ ҳамин мардак баринда? мардак барин як чиза маслиҳат кинем мумкин? ҳамин рости гап, як мактабда 1-2 соат дарс медодум. ҳамин хай душманҳо бисёр шиданд. гӯё ки мо муаллим нестем, гӯё ки мо дарс дода наметавониста бошем. ҳамин хелӣ карда рости гап маро ин мактаб пеш карданд. ҳамин рости гап пушти паноҳ ки надоштем, ин мактаб моро дига пеш карданд. рости гап ҳам як мактаб, як қишлоқда мактабда файрод кардиам, бояд ҳамҷа бирам. ҳамин раҳпулӣ надорум ака. хай медоштем ягон сум ёрдам мекардем. хай мо ҳам мардакем. дунё кулулай меган, одам ба одам бо мерасад. хай ягон пулак боша ака ёрдам мекардем. магир чӣ қадаре ки тавонистам кӯмак кардам. раҳмат ака. раҳмат ака. миннатдорум ака. ҳеҷ гап не. хайрат ки як кас ба ин муаллими собиқ кӯмак мекардааст. медонӣ, ассалому алайкум. шумо хубен ака? ман туро мешиносам. ман як ҳафта боз дар ин ҷо нишастам. албатта ки мешиносӣ. не, ман туро тамоман дар дигар ҷо ва дар дигар ҳолат дида будам. ту чиҳо мегӯӣ ака? ин номумкин аст. ман беҳтараш аз гуруснагӣ мемираму қалобӣ намекунам. ин аз дасти ман намеояд. ман аниқ медонам он ту будӣ. медонӣ чӣ? чӣ? ин бисёр хислати пасту разилона аст ки ту дурӯғ мегӯӣ. гӯш кун. агар пул надошта бошӣ, рав аз паси корачо. чӣ гуфтӣ? маро гӯш кун авла. ман ту барнодамонро хуб медонам. чӣ девонаед чиед шумо? аз ман чӣ мехоҳед? ман бори туро дар кӯча дида будам. ту гуфта будӣ ки донишҷӯ ҳастам. хайр. падарам ба ман пул фиристоду ман онро гум кардам. ва ман ба ту пул дода будам. дар ёд дорӣ? кам кам дар назарам чӣ хеле ки шинос менамоед. хуб. баъд бояд маро дар ёд дошта бошӣ. аслан ман як дугонӣ ҳам дорам. бародарам. шояд ӯро дида бошӣ. дурӯғ нагӯ. боз кадом бародари дугонӣ? бародаре дорам. айнан мисли худам аст. чеҳрааш, афту андомаш. бас кун. ту одамонро фиреб мекунӣ. ту ҷинояткорӣ. ман ҳозир ба милитсия занг мезанам. истед ака, дар кор нест. хоҳиш мекунам. ман сахт гуруснаам охир. дер боз дар ягон ҷои ҳалол ҳам хоб нарафтаам. ман бояд хӯрок хӯрам, то ин ки аз гуруснагӣ намирам. барои ҳамин бояд коре карда пул ёбам охир. илтимос маро фаҳмед. илтимос ба милитсия занг назанед. ту барои чӣ ин корро мекунӣ? ака гӯш кунед. чӣ кор кунам ки ба ман бовар мекунед? агар арақхӯриро бас кунӣ, бовар мекунам. ман медонам ки ту кистӣ. ту як арақхӯр, майзадаи, қаллоб, аниқ ҳамин хел. бародар, ман ин одатро партофта наметавонам. охир аз дастам намеояд. не, ту танҳо худатро сафед мекунӣ. баҳона меҷӯӣ. дар асл бошад, ту як танбали коргурезӣ. медонӣ, ин маҳорати ҳунарпешагиятро метавонӣ дар самти эҷодиёт сарф кунӣ. коратро пеш барӣ. охир кӣ маро ба кор мегирад ака? дуруст. ҳеҷ кас ба кор намегирад. вале метавонӣ кори ҷисмонӣ кунӣ. ҳозир ба ин талабот зиёд аст. вале ту як тайёрхӯри берехтани арақи ҷабин нон ёфтан мехоҳӣ. кор кардану ҷон кандан ба ту чӣ лозим? бо дурӯғ осон пул ёфтан мехоҳӣ. охир ягон кор аз дасти ман намеояд ака. бисёр забонатро нахой, гапамро гӯш кун. ту ҷавони боқуввати
дасту пои солим дорӣ, кор кардан метавонӣ. Ман як ҷоро медонам. Театр. дар он ҷо посбон лозим. он қадар кори вазин нест. маошаш ҳам кам нест. ман туро дар он ҷо ба кор мемонам. ва баъд ҳамаш дар дасти худат. ту метавонӣ истеъдоди худро барои рушди фарҳанги миллӣ ба кор барӣ. охир ин аз дастат меояд ку. қаллобӣ карда метавонӣ, нақш офарида метавонӣ. оҳиста оҳиста боло рафта ҳунарпешаӣ машҳур мешавӣ. ҳоло ки ҷавонӣ бо қувватӣ ин имкониятро аз даст наде. масти майзадагӣ бошад ягон нафъе надорад. фаҳмо. оқибаташ хуб нест. ту ягон рӯз дар кӯчаҳо хорузор шуда мемурӣ. ва тамом. ту ҳеҷ чиз наофаридӣ. дар умрат ба касе кӯмак накардӣ. номи некад намонд. ту як мавҷудоти оддию нодаркорӣ. ба фикрам ин ба ту маъқул нест. дуруст? не, ман ба фикри шумо розиам. балозанад ин қаллобиро, ин арақхӯриро. гӯш кун, ман ҳозир ба ҳамон шиносам занг мезанам. рав. қаллоби палид, ҳоло аз ин корҳои кардагиат сахт пушаймон мешавӣ. фаҳмидӣ? ба роҳат рафтан гир. пул надорӣ чӣ ин қадар маро насиҳат мекунӣ? дилам сих мезанад. салом духтарча. эй одамон, аз барои худо ба ман кӯмак кунед. барои нон ягон миқдор пул диҳед. эй одамон, охир умр кӯтоҳ аст. касе мурдан намехоҳад. эй одамон, эй худоё, эй одамон, кӯмак кунед одамон. چه خوش گفته است فردوسی توسی که مرگ خر بود سگ را عروسی.